таърих дар баробари маҷмӯи сана ва воқеаҳо будан хотираи ҷамъият аст, ки ба инсон имконият медиҳад гузаштаро дарк кунад ва ба оянда бо андеша нигарад. барои хуб омӯхтани таърих нақши омӯзгор муҳим аст. омӯзгоре ки на танҳо дониш медиҳад, балки тарзи тафаккури солимро меомӯзонад. қутбия ҳомидзода аз зумраи омӯзгорони пуртаҷрибаи соҳаи таърих мебошад, ки фаъолияти худро солҳои зиёд дар самти таълим ва таҳқиқ идома медиҳад. номбурда таҳсилро дар факултаи таърихи донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба анҷом расонида, фаъолияти меҳнатии худро ҳамчун ассистент лаборанти кафедраи асрҳои миёна оғоз намудааст. мехостам ки факултати шарқшиносии донишгоҳи миллӣ дохил шавам. аммо сол мутаассифона чӣ хел шуда буд ки ягон духтар қабул накардам ва ман ки боз шавқи зиёд нисбат ба таърих доштам, ҳуҷҷатҳои худро ба факултати таърихи донишгоҳи миллӣ супоридам. муаллима ҳомидова қутбияро ман тӯли солҳои зиёд мешиносам, чаро ки бо муаллима аз замони ки мо дар донишгоҳ донишҷӯ будем, аллакай муаллима дар донишгоҳи мо кор мекардам. чунон як масъулияту ҳисси милливу як ҳисси худшиносие доштан, ки аслан донишҷӯ шавқам мекард ки дар ҳамин гуна дарсҳо хуб иштирок кунад. ва ҳоло бибинед ки дар як замоне қарор дорем ки ҳисси масъулияти худшиносию худогоҳии миллӣ бояд бисёр баланд бошад ва муаллима аз ҳамон замонҳо дар дарсҳои худ барои шогирдон ҳамин масъаларо талқин мекард, мефаҳмонд ва донишҷӯён бо як шавқам ба дарси муаллима иштирок мекарданд. омӯзиши таърих на танҳо донистани гузашта, балки фаҳмидани решаҳои ҳодиса ва равандҳои имрӯз мебошад. дар давоми фаъолияти худ номзади илмҳои таърих қутбия ҳомидзода ба омӯзиши фанни таърих ва таҳияи маводҳои таълимӣ машғул шудааст. муаллифи як қатор китобҳои дарсӣ ва корҳои илмӣ мебошад, аз ҷумла китобҳои таърихи мухтасари ҷаҳон, таърихи халқи тоҷик, фарҳангшиносӣ, диншиносӣ, таърихи муосири Тоҷикистон ва дигар маводҳои таълимии ӯ ба нашр расонида шудаанд. ҳамзамон дар доираи таҳқиқоти илмӣ масъалаҳои равобити фарҳангӣ ва баъзе паҳлӯҳои таърихи ҷомеаро мавриди баррасӣ қарор додааст. профессороне ки бисёр солҳои тӯлонӣ мо якҷоя кор мекунем, мо аз якдигар меомӯзем, мо ба якдигар маслиҳат медиҳем. ҳамин аст ки мо тавонистем ки заррае ҳам бошад ба ватани худ, ба миллати худ, ба худи худомон хизмат кунем. яъне ки асарҳои зиёде навистем, китобҳо навистем, ҳимоя кардем ва боз китобое ки бо ҳамроҳии устодони худам мо таҳия кардем, ҳозир дастраси тамоми донишгоҳҳои Тоҷикистон аст. ман бисёр хушбахтам. ҳомидзода қутбия ҳамчун як зани муваффақ, доно, порсо дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон дар таълиму тарбияи ҷавонон нақши муҳим дорад. таҷрибаи бою ғанӣ дошта дар фаъолияти худ, беғаразона ва софдилона фаъолияти кории худашро иҷро менамояд. на танҳо ҳамчун як устод ба донишҷӯён дарс мегузарад, ҳамзамон ҳамчун як зан модари меҳрубон ба ҳар яки онҳо меомӯзонад мазмуну муҳтавои фанҳои дарсиро, мавзӯъҳои дахлдорро. ҳар рӯз як умед аст, дидани донишҷӯҳое ки беҳтаринанд. донишҷӯи мо беҳтаринанд ба ҳар сурат. ҳаст ки саҳлангорӣ мекунанд, лекин ман фикр мекунам ки қадди донишҷӯҳо ки баҳс мекунед, қадди донишҷӯ ҳамроҳи донишҷӯ ки савол ҷавоб мекунед, ҳамроҳи донишҷӯ дарс мегиред, дар вуҷуди шумо як ҷавонӣ пайдо мешавад ки бо ҷавоно ҳамкорӣ кардан ба фикри ман ба инсон як рӯҳияи тоза мебахшад. қариб ки ҳар дарс қисман мо фақат дар мавзӯи ватандорӣ гап мезанем,
ҷавоноя рӯҳбаланд мекунем, созанда бошанд, ҷавонон ватандӯст бошанд. нақши омӯзгорзанҳо дар ҷомеа як қисми муҳими низоми маорифро ташкил медиҳад. қутбия ҳомидзода дар давоми фаъолияти худ дар соҳаҳои гуногуни маориф кор карда, алҳол ба ҳайси дотсенти кафедраи фанҳои гуманитарӣ фаъолият пеш мебарад. самти кори ӯ омӯзиши фанҳои таърихӣ ва таҳияи маводҳои таълимиро дар бар мегирад. соли 2011 рисолаи илмии худро дар мавзӯи аз таърихи равобити фарҳангии тоҷикистон ва Россия дар солҳои 1924-1941 ҳимоя намуда сазовори унвони номзади илмҳои таърих гардидааст. дар маҷмӯъ зиёда аз 2 монография, 4 китоби дарсӣ, 10 васоити таълимӣ ва 47 мақолаи илмӣ таълиф намудааст. айни замон фаъолияти илмии худро дар самти таҳияи рисолаи докторӣ идома дода истодааст. бо шарофати пешниҳоди устодонам, бисёр устодони бузургвор доштем. ман аспиранти академияи илмҳо шудам. мавзӯъ гирифтам. мавзӯи ман аз таърихи равобити фарҳангии Тоҷикистону Русия дар солҳои 24-41 буд. бисёр мавзӯи ки ҷолиб буд ва ҳозир ман бо айнак мегардам. ҳамун солҳо бовар куне ман намефаҳмидам ки бо ҳаст лупа ҳаст ки ҳарфҳои калон нишон аз маводое ки дар архиви давлатии Тоҷикистон буданд ки хӯрда шудагӣ пури хок, ҳеҷ кас варақ гардондагӣ не, маводое ки соли 24 буданд. аз кор кардан дар архив чашмома вайрон кардам ва қариб ки ҳар ҳафта ачки дига мегирифтам. ин ачки нашуд, майда нишон медиҳад дигар. ҳамон вақт аз барои он ки дастхатҳо, маводҳои архивия дастрас кунам, ба айнак задем. хулоса баъди вай кор ба анҷом расид. бисёр ба зудӣ ман тамом кардам, бисёр ба зудӣ тамом кардам. ҷолибиятш ҳамин буд ки даврае ки ман кор кардам, ман пунктҳо кати ҷудо карда, мавзӯъҳои алоҳида кати ҷудо карда кор кардам. ин давраи ташкилёбии театр, ташкилёбии тамоми мактабҳои олии ҷумҳурӣ, ташкилёбии тамоми марказҳои маданӣ маърифатии ҷумҳурии мо то соли 41 буд. ин бисёр ҷолиб буд ки донистани вай на танҳо барои мо ки кӯшиш кардему кор кардем, барои ҷавонҳо бисёр бисёр лозиму зарурӣ аст. бисёр одамо намедонанд, мисол ҳамаи он чӣ ки донишгоҳҳо ё ин ки дигар театрҳо, кино, аввалин нафаре ки кино гирифт Кузмич буд. вай беовозу сиёҳу сафед гирифта буд аввал. муаллимаи азизи мо бисёр инсони хокӣ ҳастанд, заминӣ ҳастанд. бовар кунед ҳар як суҳбате ки бо муаллима мекунем, ҳар як суҳбати онҳо бо шеър оғоз меёбад ва аз суҳбати муаллима мо илҳоми баланд мегирем ва дар маҳфилҳои илмӣ эҷодии муаллимаи азизро ҳатман мо даъват мекунем. дар он ҷо насиҳат мекунанд, аз таърих гап мезананд, аз фарҳанги миллии мо гап мезананд ва шогирдон аз суҳбати муаллима як роҳияти илҳоми баланд мегиранд ва дар кору фаъолияти худамон низ аз суҳбатҳои муаллима, аз он насиҳатҳои муаллима мо низ истифода мебарем. як сухани зебои саъдиам дорад ки мегӯяд дарси устод гар бувад замзамаи муҳаббате ҷумъа ба мактаб оварад тифли гурӯҳиспойро. агар бинед дарси устод хуб гузарад бо як гӯем ки шеваи тоҷиконаву бо як ҳиссиёти милливу бо як дониши бисёр пурра, албатта донишҷӯам шунавандаам сари вақт иштирок мекунад, чизе хуберо аз устод баҳра мебарад ва дар таҷрибаи зиндагии рӯзгори хеш уна истифода мебарад. ман фикр мекунам ки маълима аз ан ҳамин хислатҳо бисёр ҳам бой ҳаст ва
дар баробари ин албатта муносибати бисёр хубам дорад ҳам бо ҳамкоро ҳам бо бевосита раёсати илм ва инноватсияи донишгоҳи мо, чаро ки дар қисмати корҳои илмӣ тадқиқотӣ мо бештар бо муаллима ҳамкорӣ мекунем ва ҳамасола муаллима бо анамун меҳнатҳои заҳматҳое ки тӯли сол мекашад дар навиштани мақолаҳои илмӣ, китобҳои дарсӣ, васоити таълимӣ барои шогирдон бисёр масъулиятнок аст. Ман зиёд воситаҳои таълимию китобҳои дарсие ки муаллима таълиф намуданд дорам, мутолиа мекунам. ҳатто доир ба яке аз фанҳои тахассусие ки донишҷӯён дарс мегузаранд, яъне таърихи муосири Тоҷикистон, муаллима бисёр як маводи хуберо рӯзҳои наздик таълиф намуданд, аз чоп бароварданд. худи ҷаноби олӣ ҳамин савол мешад ки барои чӣ таърих омӯхта мешад ё ки таърих чиро меомӯзад. пештар ҳамин ҷавоб буд, таърих гузаштаи инсоният меомӯзад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамин ҷавоба дигар карданд. гуфтанд ки омӯхтани таърих на барои он аст ки мо гузаштаро донем. мо бояд аз гузашта сабақ гирем. сабақ чӣ аст? он чӣ ки баё карда натонистанд ҳамона мо бояд кунем, яъне обод кунем, яъне ки ватани худро мо дӯст дорем. ман бачаҳое мегӯям, чӣ мефаҳмӣ ватан чист? савол метим баъзан. ватан мегим. ватан чист? хай ҳархел ҷавобҳо ҳархела мешаванд. баъд ман ҷавоб метим, мегӯм ватан хонае ки падару модар кади ту зиндагӣ кадию ҳамҷо таваллуд шудӣ. ватан ана ҳамун ҷае, ҳамун деворе ки дар гирду атрофи ҳавлии шумо ҳаст, ҳаваи девори ватани шумо ҳаст. миллат чӣ аст? миллат падару модари шумо, хоҳару бародари шумо. чӣ хел мо ба ё муҳофизат накунем? чӣ хел мо тонем ки девори ватани мо як касе харошад? албатта ин бачаҳо мефаҳманд. бисёр бо як ҳиссиёт ин чизои қабул мекунанд. албатта ватани мо ин хонаи мо аст. бояд мо ҳама вақт ҷавоноя дар ҳамун рӯҳия тарбия кунем ки ватана муҳофизат карда тавонанд. дар фарҳанги таълими устод ва шогирд ду ҷузъи ҷудонашавандаи як раванданд. омӯзгори фанни таърих, аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Қутбия Ҳомидзода дар баробари интиқоли дониш бо донишҷӯён муносибати хоса дорад. ин муносибат танҳо дарс нест, балки раванди ҳамдигарфаҳмӣ, саволу ҷавоб ва ҷустуҷӯи маъниҳо мебошад. ҳамин равобит аст ки шогирдонаш ӯро на танҳо ҳамчун устод, балки ҳамчун роҳнамои дилсӯз ва намунаи ибрат мешиносанд. ман бачо кади донишҷӯём кади ҳамхел суҳбатҳо мекунем. ман ба ёдам мефаҳмам, шумо пеш аз ҳама худотона тарбия кунед. ҳар кас бояд шахсияти худша тарбия кунад. агар инсон бо маърифат бошад, агар инсон бо фарҳанг бошад, агар инсон донишманд бошад, дар зиндагӣ вай ҳеҷ вақт азоб намекашад. 3-4 сол шуд мо таърихи муосири Тоҷикистон мехонем. таърихи муосири Тоҷикистон давраи аз бозсозӣ то имрӯза дар бар мегирад. хушбахтона манам китобша навистам барои донишҷӯ. бачаҳо ҳаст, баромадҳои ҷаноби олӣ ҳаст, оморӣ ҳаст, ҳаррӯза газетаи журналҳо ҳаст, ҳаррӯза китобҳое ҳаст ки дар давраи ҳамун обосомониҳо навишта шудаги ҳастанд. лекин барои ҷавоно душворӣ мекашад ки рафта ва ёвану омӯзану дигар. бо ҳамин мақсад ман кӯшиш кардам китоби таърихи муосири Тоҷикистон нависам. ҳомидзода Қутбия як муаллимае ҳастанд ки дар тамоми самтҳои фаъолияти донишгоҳ нақш мебосанд ва иштирок менамоянд. шурӯъ аз дарсҳои таълимӣ, ҳамчунин нақш доштан дар саҳми илм ҳамчун зан ва ғайр аз ин дар самти
муносибатҳову чорабиниҳои сиёсӣ низ ҳамчун як субъекти мустақил ва фаъол иштироккунанда ҳастанд. хусусан дар тамоми он чорабиниҳо, дар тамоми он нақшаҳои тасдиқ гардида аз ҷониби хиди раёсати донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ва ҳамчунин аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нақш мебозанд, саҳм мегузоранд, донишҷӯёни худашонро тайёр менамоянд ва сафарбар мекунанд, ки ин боиси ифтихори ҳам донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ва ҳам мо ҷавонон ҳаст, ки аз чунин як занони муваффақ дар донишгоҳ меомӯзем, бо онҳо ҳамкорӣ мекунем. китобхонаи миллии мо бо ҳамаи китобҳо муҷаҳҳаза ва ҳар як олим, ҳар як зан агар хоҳиши олим шудан дошта бошад, агар хоҳиши илм дошта бошанд, ман фикр мекунам мушкиле нест. баъзан мешавад ки ҷавоно, зано, духтаро шикоят мекунанд: малимаҷон душвор, кӯдакон майда, кор омадану рафтану душвор. ҳам кор, ҳам кӯдакои майдая дар як муддат калон кардем, ҳам кора кардем, ҳам кӯдакоя калон кардем. душворӣ буд, лекин душвория паси сар карданам мумкин аст, мумкин тавонистем. роҳи илм душвор ва пурпечтоб аст ва саҳми бонувони донишманд дар ин самт назаррас аст. номзади илмҳои таърих қутбия ҳомидзода исбот намуд, ки бо иродаи қавӣ ва ҳадафи равшан ҳар гуна монеа пушти сар мешавад. ӯ ҳамчун бонуи соҳибмаърифат тавонист миёни масъулияти оила ва фаъолияти илмӣ тавозуни зебо эҷод намояд. ҳамин аст ки фаъолияти ӯ на танҳо дар доираи донишгоҳ, балки дар рушди маънавии ҷомеа эҳсос гашта, хизматҳояш ба таври шоиста қадршиносӣ шуд. агар ман ҳамон рӯзе ки ба ҳамин донишгоҳ набиём, ин барои ман он рӯз нест. барои чӣ? хушбахтона мо имсол 30 солагии донишгоҳа қайд мегирем ва аз шахсиятҳое ки дар бунёдгузории ҳамин донишгоҳ дар аввал ҳамчун донишкадаи андоз ва ҳуқуқ, баъди вай донишкадаи иқтисодӣ, баъди вай ҷудо шудан донишкадаи молия шуд, баъди вай донишкадаи молияю иқтисод, донишкадаи молияи иқтисод шуд дар асоси ҳамин вай. вақте ки шумораи донишҷӯҳо, вақте ки шумораи олимон, вақте ки шумораи профессорону дотсентону донишмандон зиёд шуд, аз аккредитатсияи вазорати маориф гузашт, статуси донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистона гирифт. ва ман бисёр хушбахтам, ки ҳиссаи хеле хурди худамро дар ҳамин бунёди донишгоҳ гузоштам. мумкин барои ҳамин бошад, ки ман дил канда наметавонам. муаллимаро бештар мо дар гурӯҳҳои кории зиёд низ мебинем. вобаста ба масъалаҳои гуногун ки дар донишгоҳ роҳандозӣ мешавад, пайваста муаллима дар ин гурӯҳҳои корӣ ширкат мекунанд, фаъол ҳастанд ва тавсияҳои методию таҷрибавие ки он кас доранд ба ҷавонону ба он нафароне ки дар ин масъалаҳо кор мекунанд медиҳанд. фикр мекунам ан ҳамин бурди муаллима аст, ан ҳамин хушбахтии муаллима аст, ки яъне тавсияе ки он кас медиҳад ба ҷавонон, ба анамун сохторҳои гуногуни донишгоҳ дар оянда ин ҷавонон ва ин гуна сохторҳои донишгоҳ рушд мекунанд, боло мераванд ва фикр мекунам аз ин низ ифтихори муаллима низ бештар мегардад. ҳамин шогирдони ман барои ман аз ҳама азизтарин ҳастанд. агар устод шогирдои худша дӯст надора, ягон хел дарси ҷолиб гузашта наметавонад. барои устод пеш аз ҳама ҳам ҷиддӣ будан дар кор, ҳам сахтгир. агар устод ҳам ҷиддӣ, ҳам сахтгир набошад, маҳсули нақс наметиҳад корашон. меҳрубон буданашон шарт, лекин ҷиддию сахтгир буданашон ҳам шарт. дар баробари тамоми он машаққату заҳматҳое ки муаллима Қутбия дар таълиму тарбияи насли ҷавон саҳми худашонро мегузоранд, ҳамчунин дар рушду нумӯи илм ҳамчун як зан
саҳми махсуси худашонро гузоштанд. муаллифи якчанд китобҳои дарсӣ, васоити таълимӣ, асарҳо, мақолаҳои тақризшаванда ва ҳамзамон мақолаҳои оммавию илмӣ ва хусусияти сиёсӣ дошта мебошанд. боре гап дар бораи зано рафт. духтараки журналист пурсид, гуфт ки ман шумо як савол тим, зан бояд зебо бошад, доно бошад ё доро бошад? гӯё ки хеле таъҷилӣ ҷавоб дар калаи ман омаду бадоҳатан қариб ки ҷавоб гуфтам, зан бояд доно бошад. агар зан доно бошад, ҳам зебо мешад, ҳам доро мешад. барои ҳаминам ман мехоҳам ки ҷавонои имрӯза, махсусан духтаро, кӯдакҳо ҳама вақт, кӯдаке ки дар хона ҳаст, ҳама вақт вай идеали худша мекова. вай мехоҳад ки идеале дошта бошад, мекова вай идеали худша. ман аз духтарои имрӯза, аз шогирдонам ҳамин чиза хоҳиш мекунам ва ҳамин чиза мехоҳам ки дар зиндагӣ идеали фарзандои худ бошам. ҳамин идеали фарзанд бошан, ҷамъият поку беолоишу беягон хелбай ҷараёни худша меёбад. дар ҷомеае ки илму маърифат пояи асосии рушд аст, нақши инсонҳои донишманд ва равшанфикр бениҳоят бузург мебошад. номзади илмҳои таърих қутбия ҳомидзода зиёда аз 26 сол боз дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ба ҳайси устоди кафедраи фанҳои гуманитарӣ дар таълиму тарбияи мутахассисон саҳм мегузорад. ин бонуи соҳибфазилат интихоби роҳи худро дар фаъолияти касбӣ аз ибтидо ба омӯзиш, таҳқиқ ва тарбияи насли оянда бахшидааст. роҳе ки сабр, ирода ва муҳаббати бепоён ва илму донишро талаб мекунад.